салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали оилавии мо. Биёед имрӯз бо ҳам як намуд чакчаки беҳад осон ва зеборо тайёр мекунем. Барои чакчаки мо 4 дона тухм, ним қошуқ намак, ним қошуқ сода ва 400 грамм орд лозим аст. Барои хамири чакчак сараввал ана ҳамин хел 4 дона тухм, ним қошуқча намак ҳамроҳ карда миксер мезанем то сафед шуданаш. Ва ана ҳамин хел ним қошуқча сода ҳамроҳ карда боз камтари дигар миксер мезанем. Акнун ордамонро ҳамроҳ карда бо дастонамон омехта мекунем, ё ин ки бо ҳамин хел лопатка то хамир тайёр шуданаш. ана хамири мо ҳам тайёр шуд. хамири на он қадар мулоим ва на он қадар сахт тайёр мекунем ва дар даруни клёнка ана ҳамин хел 10 дақиқа мемонем то ин ки дам гирад ва гирифта ба зволаҳо ҷудо мекунем. чӣ хеле ки мебинед ман ба 2 зволаи баробар тақсим карда ана ҳамин хел зволаҳоро тайёр мекунам ва боз ба даруни клёнка гирифта пакет 10 дақиқаи дигар мегузорам то ин ки тунук карданаш осон шавад. чӣ хеле ки дида истодед. ана зволаҳои мо ҳам дам гирифт. акнун гирифта тунук мекунем. طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان. أنا دايما بستنى، على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحته طلت رمضان. رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود. رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها عطول. ما أحلى حجابي، جمل أوقاتي، وزي صحباتي عايزين عطول. رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود. لا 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 لا. رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا ربي دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، النعمة بيحل حياتنا
ويفرشها ورود. رمضان ده حياتي حيا أوقاتي يا رب صلاتي تقبلها عطول. ما أحلى حجابي جمل أوقاتي زي صحباتي عايزين عطول. رمضان ده حياتي رمضان ده على مماتي يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود. رمضان ده حياتي شمعة على مماتي يا رب دعاتي تقبلها عطول. тупачаҳоро дар равғани растанӣ дар алоби на он қадар паст ва на он қадар баланд, яъне дар алоби миёна пухта бо навбат гирифтан мегирем. чӣ хеле ки дида истодаед? дар ин ҷо бошад сиропи чакчакамонро тайёр мекунем. барои сиропи мо 2 стакан шакар, 1 стакан об ва 2 қошуқи калон асал лозим аст. дар аввал ана ҳамин хел 2 стакан шакар ва 1 стакан обро камтаракак дар алоб мегузорем ва баъд аз он асаламоро ҳамроҳ карда 15 ё ин ки 20 дақиқа кофтан мегирем то ин ки сироп тайёр шавад. эҳтиёт шавед ки сироп насӯзад ё ин ки нагузарад ва ана ҳамин хел тайёр шуданашро бо оби хунук мебинем. агар дар оби хунук шакарак набандад ва дар об ранги қандак шавад, яъне ки сиропи мо тайёр шуд. ва қолабе ки шумо мехоҳед чакчакатонро тайёр кунед, дар қолаб ана мехед тупачаҳои пухтаамонро гирифта аз болояш сиропамонро рехта ҳамаашро бо ҳам омехта мекунем. шумо метавонед ягон зарфи дигар гиред калонтар аз ин ё ин ки ягон зарфи аз ин хурдтар ва дуто кунед. ҳамаш ба хоҳиши шумо аст. ман бошам ба ана ҳамин зарф бо ана ҳамин зарф тайёр мекунам. чӣ хеле ки мебинед баъд аз омехта кардан бо дастонамон зер мекунем то ин ки қолаби ҳамон зарфро гирад ва ногуфта намонад дастонамонро тар карда зер мекунем то ин ки дар дастамон начаспад. сироп яке ки дар даст мечаспад, худатон медонед. дар вақте ки мо дастамонро тар кардем дар дасти мо намечаспад. мондагиашро ҳам ана хел бо сироп омехта карда ба зарф меандозем ва боз ҳам бо дастамонро тар карда зер мекунем то ин ки қолаб гирад. камтар сиропро мегузорем барои рӯяш. ногуфта намонад духтарҳои азиз, раҳмат ба шумо ки моро дастгирӣ мекунед, суханҳои нағз менависед, лайкҳои худро дариғ намедоред. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад ва худо хоҳад ами 2-3 рӯза дигар хоҳишҳоятонро низ иҷро мекунам. чакчаки бо лаззати мо ҳам қариб тайёр шуд. шумо духтаро метавонед дар дохилаш ҳам чормағз ҳамроҳ кунед, лекин ман имрӯз танҳо дар рӯяш чормағз мепошам. акнун дар тортгирак ё ин ки ягон зарфе ки шумо мехоҳед чакчакро гиред, ана михел чакчакро чапа карда мегирем ва аз болояш камтар сиропи мондагиро ана михел мерезем дар ҳама ҷояш. рости гап намедонам барои чӣ камераи ман дар ин ҷо хира нишон додааст. акнун чӣ хеле ки ман гуфтам дар рӯи чакчакамон ана михел чормағзро
аз тиёрка яъне трубтарошак мегузаронем ва камтаракак шоколади сиёҳро низ ман аз болои чормағз барои зеботар шуданаш анамихел аз тиёрка мегузаронам. рости гап ман тоқат накарда камтаракашро ина шаб пухтагӣ ки будам саҳар иқаашро гирифта хӯрдам. Рости гап рӯяш тайёр нашуда. Ман чакчакро беҳад дӯст медорам. ана чакчаки зебои мо ҳам тайёр шуд. акнун бурида дарунашро нишон медиҳам. бинед дарунаш чӣ хел аҷоиб омадааст ки ранги торти Наполеон бошад. набинед ман намедонам барои чӣ камера инқадар тозаи хушро нишон надод. бо мана инҷа нағз нишон дода истодааст. хайр дӯстонам, то видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошед.